бино ба иттилои расмӣ то рӯзи 18 май шумори гирифторон ба коронавирус дар тоҷикистон ба 1729 нафар расидааст. вазорати тандурустӣ эълон кард ки дар шабонарӯзи гузашта 205 нафари дигар ба бемории covid-19 мубтало шуда 2 нафар аз он ҷон бохтаанд. ба ин тартиб теъдоди фавтидагон аз бемории covid-19 дар тоҷикистон тибқи омори расмӣ ба 41 нафар расидааст. ҳарчанд мутахассисон ва теъдоди зиёде аз мардум ба дурустии омори расмӣ шубҳа доранд ва мегӯянд мумкин аст теъдоди гирифторону талафот аз беморӣ дар тоҷикистон зиёд бошад. ҳамарӯза дар шабакаҳои иҷтимоӣ доир ба марги фарди дар ин ва ё он гӯшаи кишвар гузориш мерасад ва корбарон ҳам менависанд ки он фард бар асари бемории илтиҳоби шуш ва ё коронавирус вафот кардааст. айни замон озмоишҳо барои маълум кардани сирояти вирус фақат дар шаҳри душанбе анҷом мешавад ва мутахассисон қодир буданд ҳадди аксар дар як рӯз аз 200 то 250 ташхис анҷом бидиҳанд. то имрӯз мақомоти тоҷикистон нагуфтаанд ки аз бемории covid-19 дар тоҷикистон чанд нафар сиҳат ёфтаанд. вазорати тандурустӣ ҳамарӯза аз шифо ёфтани беш аз 400 нафар хабар медиҳад, аммо расман гуфта намешавад ки онҳо шифо ёфтаанд ва ё бинобар сабук будани беморӣ барои идомаи муолиҷа ба хона ҷавоб шудаанд. ба иттилои расмӣ дар бемористонҳо 4016 нафар зери назорати пизишкон ҳастанд. ҳайати созмони ҷаҳонии тандурустӣ ки вазъи густариши бемории covid-19 ва маргумир аз ин беморӣ дар тоҷикистонро арзёбӣ мекард, рӯзи 12 май гуфт суръати густариши беморӣ нигаронкунанда аст. вазорати тандурустӣ мегӯяд ки ҳукумат ва вазорат тамоми чораҳоро барои пешгирӣ ва табобати covid-19 меандешанд.